бобоҷон вақте шумо мегӯяд занҳоро эҳтиром кунед, мо мекунем, вале аксарияташон намефаҳманд, аз худ мераванд, тамоман писанд намекунанд. дар ин сурат мо чӣ кор кунем? бародарои азиз ва гиромӣ, ҳамин ростӣ мардҳо ҳам ба ман ишора мекунанд, ки бобои ҳоҷӣ худа таъкид мекунӣ, ки занҳоро ҳурмат кунем. хай мо ҳурмат мекунем. баъзе занҳош дар кӯчаҳо мебинанд, бобои ҳоҷӣ ҳамин қадар ҳаққи мардакҳоро болой кардагӣ, ки дар бораи занакҳо як бора дангап намегӯӣ. барои ҳамин бародару хоҳарои азиз, ман чизе гуфтам, шумо бинед, ки ман аз ақлгарои худам намегӯм. ман дидем, ки ояти қуръона мегӯм, ҳадиси паямбара мегӯм. барои ҳамин имрӯз ман худ ҳамчун агарчанд як нолоиқ ҳам ки бошум, шармам ки кунам, худ ман ҳамчун воизу доиям ки бугум, вале азбас ки як дуе ки эҳтиром мекунанд ё дӯст доранд ва ё мисол сухани мо барои ӯ хуш меяд, ман гап мезанам, ки то ҳадиси паямбар аст, ки баллиғу анни валав оятан, як оятам ки бидонӣ ба гӯши мардум бирасон. мо аз ҳамон нафарҳое ҳастем, ки як оятам медонем ва ҳамонро ба гӯши шумо расонидестам. барои ҳамин шумо фаҳмонед, ва шири одам хурд аст. вақте ҳурматш мекунӣ, бирасон, ки ин ҳурмати ман ба хотири аллоҳ ай. хилас ҳамиам як ҳадди канор дора, аз ҳад нагзарон, ки агар ба шарте бо нописандид кардум, агар бо шарте ки мақсад бо дар ивази ин эҳтиромҳо беэҳтиромӣ кардам, ӯ вақт дигар хафа наша. гуфта фаҳмондан дар кор маъноиро надорад, ки мара дигар занам ҳурмат накард, ман бояд ки дигар чизе данам омад гуфтам бигирам. Не, иншоалло меҳнат кардан дар кор кардан дар кор, аз худои бузург умед аст, ки ҳамаш хуб мешавад. бародар азиз, бобои ҳоҷӣ исми ман Амирҷон аст. дар шаҳри Кӯлоб ба дунё омадам. ба хотири шахсияти бузургвор Али Ҳамадонӣ ин исмро ба ман гузоштанд. устод, оё исми ман дар ислом чӣ мақом дорад? оё зарурат ба иваз карданаш ё ягон исми динӣ вуҷуд дорад? Не, номи хуб аст Амирҷон. хоб иншоалло Амирҷоншам хуб аст, Алиҷоншам хуб аст. ана шахсияти мисол гӯем Али Ҳамадонӣ, аку албатта и аз рӯи маҳбубият аст, ки мо вақте Али Ҳамадониро дӯст медорем, ки ин мардакҳо бисёр хизматҳои зиёде дар дин кардан. вақте ман фарзандам мақсад ба номи ҳамин Али Ҳамадонӣ мегзорам, иншоалло хайре. бисёри марди моро бинем, барои чӣ номошона Умар мемонанд, чаро номошона Алӣ мемонанд, Усмон мемонанд, Абу Бакр мемонанд, Муҳаммад мемонанд. ҳамаш ба хотири дӯстдорие. барои ҳамин номи зебое, бародар, ягон зиёне надорад. хуб, бобои ҳоҷӣ дар наздики мо як шахс тумор медиҳад. вақте барои гирифтани тумор мерем, пеш аз мо мушкилиамонро мегӯяд. мо ба ӯ бовар кунем, гунаҳгор мешем ё на? албатта агар ҳамон нафаре ки бирину аз ғайб гап занад, шумо назди ӯ рафтанда, бародар, ҳар қадамада ту ҳисоб кун, ки ғазаби аллоҳ ай, ҳар як қадамада лаънати малоикаҳо ай, ки шумо пеши ҳамин фолбинову пеши ҳамин ҷодугаро равед. ӯ одаме ки тумор менависад, ӯ нафарҳое ҳастанд, ки онҳо ай мушкилоти шумо гап намезананд. шумо мерин мақсад барои ягон масъалаву масоил, бечора ҳамун ягон ояти қуръона, ягон ҳадиси паямбара, ҳамунҷо ак менависад, дар дастат метад. лекин барои ту намега, ки ту мисол фалон фалониву ту фалон мушкилот дориву тура дигар инҳоро намеган. ӯ барои ҳамин нафарҳоеро ки агар шумо
мушкилототона гап задану ай ғайб чизе гуфтан, фаҳме ки инҳо фолбину ҷодугаранд. барои рафтани пеши ин шумо ҳамат гунаҳгоред, дар ғазаби аллоҳ ҳастед. пеши ино нарем, бародар азиз. устод, мард метавонад ки хинаро дар танааш молад? ҳина мегем ё хина мегем? бародари азиз ва гиромӣ, барои занҳо дар пойҳову дар дастошон хина кардан мустаҳаб аст, савоб аст. лекин барои мардҳо фақат дар ришошон омадааст, дар мӯи саршон омадааст. мувофиқи ҳадиси пайғамбари нозанинмон, яъне ҳинара кардан, хина кардан дар ришу дар мӯи сар омадааст. вале барои занҳо дар дастҳо, дар поҳошон омадааст. лекин агар ба хотири тадовӣ бошад, яъне ба хотири табобат бошад, агар мақсад мешавад боки надорад мардак дар ҳар як ҷоеш ки агар ҳамо хина фоида дошта бошад, далолати табиб бошад, ба хотири табобат ҳечи боки надорад. лекин мардак бояд дастоша қати пош хина накунад. лекин барои боз мегум барои табобат бошад, ҳечи боки надорад. лекин барои зинат бошад, ин барои занҳо ҳастанд. марду зан баъди ҳамхобагӣ якдигарро орён бубинанд ҷоиз аст? ҷоиз аст. мисол агар зан бо мард ҳамхоба ҳам ки шаванд ва баъди ҳамхобагишон агар ҳарду якдигарро агар луч ҳам ки бубинанд, бидуни ҳамо либосошонам ки агар бубинанд, ҳеҷ гуноҳе надорад, бародар азиз. бобои ҳоҷӣ, ман як ҷавон дар муҳоҷират, исмам Холмурод. устод, ман дар ҳаётам зино накардам, арақ нанӯшидам, бо касе ҳам бахилӣ накардам. худоро шукр мекунам ки маро аллоҳи меҳрубон барои рост ҳидоят кардааст ва ҳар дуое ки пеши худо мекунам, дуоям қабул намешавад. вале барои касе дигар агар дуо кунам, дуом қабул мешавад. сабабаш чӣ бошад? яъне бародари азиз ва гиромӣ, ин мард гуфт ки ман нафаре ҳастам, яъне ба ҳеҷ гуноҳу ба ҳеҷ бадбахтие даст задагӣ нестам, вале чӣ дуое дар ҳаққам кардам қабул намешавад. вале барои дигарҳо дуо кунам, дуом қабул мешавад. худои меҳрубон ҳифзат кунад. бародари азиз ва гиромӣ, аввалан дар қабули дуо бояд муъмин аҷала надошта бошад. яъне ҳеҷ гоҳ мо саростима нашем ки ман ҳамин рӯз агар дуо кардам ки аллоҳи меҳрубон мара як фарзанди нарина насиб кун, агар имсол надодум ман бояд ноумед нашам, соли дигарам надод ноумед нашам. яъне саросимагӣ кардан дар кор нест. он чизеро ки аллоҳ медонад, додари азиз, ману ту намедонем. ояти қуръон дорем ки бисёри корҳое ҳаст ки шумо бояд дӯст медорем, вале ӯ ба фоидаи шумо нест. бисёри корҳое ҳаст ки шумо баъдаш мебинед, вале ӯ барои шумо хайр ҳаст. барои ҳамин қабул нашидани дуо ҳам, вале мо дар ҳадис хондум, мега рӯзи қиёмат худованд як кӯҳи баландеро нишон медодааст. мегуфтааст ки инамиро ҳамаш кирдорҳои неки туанд. банда мепурсидааст ки аллоҳи меҳрубон, ин дар ивази чия ин қадар савоби баланде ки барои ман ҷамъ шидааст? мегӯфт дар ивази он аст ки дар дунё ман дуоҳота қабул накарда будам, вале имрӯз мақсад инҷа дар ин подоша ҷамъ кардум, мақсад дар ивази ин метавонӣ ки бирай ҷаннат. ҳатто мегӯянд нафарҳое ки дар ҳамон қиёмат вақте ин ҳолата медидаянд, мегуфтанд кош моро ҳам дар дунё дуомон қабул намешид, то инҷа ин мукофоти бузурга мегирифтем.
барои ҳамин додари азиз ин масъалада ҳам яъне яке саростима нашав, дуюм ин ки инҳо ҳамаш захираҳои охирати ту аст. барои ҳамин ҳеҷ гоҳ ба зарари ту нест бародарон.